вакилони маҷлиси намояндагон аз тарҳи қонуне ҷонибдорӣ карданд ки дар он қатъи муваққатии ваколати додрасҳо пешбинӣ шудааст. бар асоси тарҳ пас аз боздоштани ваколати додрас, муфаттишон рафтори додрасу ҷиноятеро ки ба он муттаҳам мешавад тафтиш мекунанд. санадро рӯзи 20 октябр равшан раҷабзода, вакили маҷлиси намояндагон муаррифӣ кард. ба қонуни конститутсионии мазкур моддаи 9, моддаи 17 иловаи 1 бо номи боздоштани ваколати судя илова карда мешаванд ки минбаъд дар асоси қисмҳои 1 ва 2 моддаи мазкур ҳолатҳои муваққатан боздоштани ваколати судя ва аз ҷониби коллегияи тахассуси судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ кардани ин ваколат пешбинӣ мегардад. дар тарҳи қонун асоси ё ҳолатҳои муваққатан боздоштани ваколати додрасҳо пешбинӣ шудааст. се асос дорад. якум асоси пешбинӣ шуда ин агар ӯ бо вайрон намудани тартиби муқаррар гардида интихоб ё таъин гардида бошад. дуюм агар ӯ мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муваққатан аз вазифа дур карда шуда бошад ва сеюм ҳангоми бо тартиби муқаррар шуда барои ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани ӯ ризоят дода шуда бошад. муаллифони тарҳ ҳадафи қабули онро мусоидат ба татбиқи барномаи ислоҳоти судии ҳуқуқӣ номиданд. аммо баъзе ҳуқуқшиносон ва адвокатҳо мегӯянд қабули чунин меъёр дахолат ба кори додрасҳоро бештар месозад. ҷиҳати мусбати он дар он зоҳир мешавад ки шояд боиси бештар гардидани масъулияти судяҳо дар тамоми сатҳҳо гардад, зеро ки назорати мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқро бештар эҳсос менамояд. вале ҷиҳати манфии мавзӯъ дар он аст ки то як андоза адолати судӣ халалдор мегардад, зеро ки дар низоми адолати судӣ мустақилияти судяҳо дар ҳамаи сатҳҳо вобаста мешавад аз мавқеи мақомоти дигари қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ, вале баръакс бояд бошад. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки додрасҳо мустақиланду соҳиби ихтиёр ва касе ба корашон дахолат намекунад. аммо интиқодҳое ҳам ҳаст ки додрасҳо дар Тоҷикистон дар эълони ҳукмҳо мустақил нестанд ва пойбанди мақомот мебошанд. тарҳи қонун ба назари баъзи ҳуқуқшиносон чунин пойбандиро акнун аз роҳи қонунӣ бештар месозад. судя дар вақти қабул намудани санадо дар мадди аввал ходи баъд аз ин қабул намудани ин санад фикр мекунад ки оё ман ҳамин санадро қабул кунам, нисбати ман хоҳед нахоҳед аз болои ҳама аризаҳое ки суд қабул мекунад қариб аз боло 90% ҷивон дар ҷумҳурии Тоҷикистон шикоят мекунад. акнун судяҳо пурра аз тарафи ҳукумат вобаста мебошанд ки ҳар лаҳза судяе ки чӯпоришро иҷро накард дар асоси ҳамин қонун метавонад фаъолияти ӯро боз дорад. дар Тоҷикистон беш аз 400 додрас кор мекунанд. комиссиони байналмилалии ҳуқуқшиносон моҳи декабри соли 2020 дар гузорише гуфт ки додгоҳҳо дар Тоҷикистон мустақил ва беғаразона ҳукм содир намекунанд ва аз ҳукумат хост низоми додгоҳиро ислоҳ кунад.